дар ҳақиқат яке аз проблемаҳои муҳими экологӣ на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар миқёси ҷаҳон ба шумор меравад. Дар доираи он конфронсия чорабиниҳое ки байналмилалие ки сурат мегиранд аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳифзи муҳити зист ЮНЕП, масъалаи оид ба манъ намудани маводҳои пластикӣ ё ки бигем маводҳои яккаратаи пластикӣ, ин пешниҳодҳо ҳастанд. гуфтушунидҳо дар сатҳи байналмилалӣ рафта истоданд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, мо низ аз тарафи Кумитаи ҳифзи муҳити зист якчанд пешниҳодҳо ва тадқиқотҳо гузаронда шуданд оид ба пешгирии паҳншавии партовҳои пластикӣ аз тарафи кумита. чӣ хеле ки гуфтем ҳамасола аксияҳои тозагии соҳил, тозагии маҳал, тозагии шоҳрҳо гузаронида мешавад, лекин мо дар ҷумҳурӣ тасмим гирифтем ки барои пешгирии ифлосшавии муҳит аз партовҳои пластикӣ ё пакетҳои пластикӣ дар қонунгузорӣ як қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба манъ намудани воридот ва истифодаи борҷомаҳои пластикӣ то 15 микрон бисёр борҷомаҳое ки ғавсияшон тунук аст. пешниҳод намудем ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бо вазорати идораҳои дахлдор мувофиқа намудем ва дар баррасии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст. мо инчунин бо марказҳои савдои Ашан ва маркази савдои Пайкар аксияҳо аз пластик даст кашед гузарондем, ки дар он ҷо мо мехостем бо мафкураи аҳолӣ корбарӣ намоем, ки агар ки шаҳрвандон дар масоили экологӣ маълумот дошта бошанд, як бигем эҳтиёткорона барои ҳифзи муҳити зист масъалаҳои экологӣ муносибат дошта бошанд, мо алтернативни вариантҳое ки пакетҳои борҷомаҳои латагин ё ки борҷомаҳое ки аз биологоразлагаемые аз ҷиҳати биологии пӯсанда ки ба муҳити зист зарари кам доранд, ин пешниҳодҳо ҳаст. аз тарафи бахши хусусӣ аллакай дар ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсоли борҷомаҳои латагӣ бароҳ монда шудааст. мо инро омӯхтем, дидем ки мо метавонем иваз намудани борҷомаҳои пластикиро бо борҷомаҳои латагӣ, бо борҷомаҳое ки аз ҷиҳати биологии пӯсанда иваз намоем. ва мақсади ҳамин қонуне ки мо лоиҳаи қонуне ки пешниҳод кардем ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамин иборат буд, ки аз истифодаи он борҷомаҳои пластикӣ ки ба муҳити зист зарар доранд даст кашидани аҳолӣ.